салом алейкум мардум. созен тенҷи ҳамид духтарак ҳафизова зарина соли тавлидаш 1996 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи маъолавӣ. камтарак маззаш нест. рӯзи 20 август суҳми саҳар дасти ҷиянчаша мегирен. ин сурате ки дар иҷа мондагӣ ми духтарака. ин номаш ализода фаришта. соли тавлидаш 2020 дасти ҳами ҷиянша мегире ай хона мебироянд ба самти номаълум меран. ягон кас намедона ино киҷо рафтагианд. ай ҳамун рӯзи 20 августа беному нишон шудагианд. то ҳозира кофтукобиш каресиянд аз ягон ҷо мутаассифона пайдош кардан наметавонанд. аз тамоми тамошобинон хоҳиш мекунам видеоро ба тамоми ёру дӯстотон роӣ кунен. алал хусус бародару хоҳарое ки дар дохили душанбешаҳр зиндагӣ мекунен, ноҳияҳои тобеи марказда зиндагӣ мекунен. илтимос суратҳои ҳамин духтара хуб назар кунен. шояд дар ягон ҷо дида бошенша, шояд дар ягон ҷо қарор доштанша донен. дар рақамҳои дар рӯи экран буда занг занен, хабар расонен. як бори дига мегӯям бародарои азиз ки ҳамин духтари калонангӣ ними ҳафизова зарина маззаш нестай, сараш камтар кор намекунад. гуфти ҳамун гапо бемории ҳамон асабвайронӣ дорад. як бори дигарам гум шудагӣ буда, худаш тоқа гум шудагӣ буда. як бори дигар ёфта будиянша у дафъа. ай дафъа боша қати ҷиянчааш духтари апаш қати рафтагиай гум шудагиай. умедворам бетараф намешем. видеоро поделиться мекунем, лайк мемонем ва ба тамоми ёру дӯстотон роӣ мекунем. дар инҷа рақамҳое ки мебирояд бародарои азиз, рақамҳои границаи кадом нафароe ки ай Москва, пад Москва граница гузаштанианд, дар ҳамин рақамҳои телефон метавонед занг занед. аз даҳани дари хонатон мегиранд, мебаранд граница, бо мегардонанд, мебиёранд дар даҳани дари хонатон мефуроранд. одамои ба бовариянд, ба дили пур занг занед, муроҷиат кунед. ва кадом нафароетон ки сафар ба хонаи Аллоҳ карданен, ширкати Замзам умра рақамҳо дар инҷа мебирояд. одамои ба бовариянд, кадом нафарое ки ҳаҷ карданен, метавонед занг занед, ҳамроҳи ҳамаи аквоқ оиди нарх навошону ҳамаш суҳбат кунед. аллоҳ ёру мададгортон.